салом алейкум да ҳама подписчикои канали Абдуллотеҷе хубе созе бародаронум ва имрӯз аэропорт дамадед ва омадем ростӣ навигариам нестае некем ай сабабе ки бисёр бародаро да билет гирифтагем бисёр акҳо апо да билет гирифтагем хостем видео партиём шитоби ки дили ваёрам дур нарава ва ҳами аэропортем соат 12 шавай 100% ва билетои Москва душанбера пурсидем Somon Air ирӯз да бегаҳай уҷа худаш соат 12 имрӯз да не пагаҳ да ҳастай 24600 рубл самолёти Somon Air ки прямои душанбе мепарава 20 кило багаж 7 кило ручной мумкинай ва то охири моҳа билетош дар фурӯш баромадагиай метавонем ки заррани бихарем барое ки шояд наздик шава қиматтар шава шояд рафтани одамо бисёртар ки шава бо билет қиматтар мешавад заррани гирифтанатон хубтарай ва сари бори зиёдтиш ҳар як видеомда мегӯм ки 385 рублай сари килош мегира самолёти Somon Air ва билетои Узбекистон ай 6000 то 12 14000 ва рейсои пересадка қатъиям астае ки ай Москва Ташкент ай Ташкент Somon Air душанбе мепара ки 13 14 12 ҳамин нархҳоай ва номрома да ҳар як видеом комментариам да мемонам ки мақсад оператор май метавонед занг бизанед билетотонам мегира одамои надёжнай то ҳамин рӯза кадомида ки билетша гирифта бошем бе ягон проблема шукронаи Аллоҳ роишон кардагем ва духтарспорӣ метавонед ки дар территориятон клиникам бошад дар уҷа спорӣ ё ки биёен дар аэропорт худаш 3000 рублай ки теченаи 2 саата тайёр мешавад дар аэропорт дамадеду 3000 дар аэропорт Внуково рӯй кардем 2750 рубл будай хай бо далчи саволо ягон чие ки нафаҳме барои кӯдако билет чанд сомона кадом рейс ё ки дигар саволо боша метавонед ки занг занед пурсе паноҳи Аллоҳ подписатся лайк кунед дастгирии хидмат мешавад бошед.